салом духтаро, онҳое ки гормонални нарушенӣ доред, метавонед мана аз ҳамин мията истифода баред. Ҳуйбӯй мегӯбахтаму ин уровни андрогена дар организми зан паст мекунад, яъне мужской гормона дар организми зан паст мекунад. духтаро метавонед ҳамхел барги тару тозаашро гирифта истеъмол кунед. боз дар дорухонаҳо ҳаст, сиропаш ҳаст, метавонед настойкаашро ҳам гирифта истеъмол кунед бо об. вале бинед ҳозир дар хона ҳам ҳамин чиз свежи баромадагӣ ҳаст. мегиред, салат мекунед, истеъмол мекунед ва ҳамон уровни гормони мужскоятон, яъне уровни андроген дар организматон кам мешавад. духтаро ҳатман гирифта истеъмол кунед. баъд гирсутизми ҳамон мӯйҳое ки зиёдатӣ мебарояд, ҳаваям дар муддати якчанд моҳ